салом бинандагони хабартиҷӣ, умедворам ки ҳама тансиҳату хонобод ҳастед ва инак хабари хуш шурӯъ мекунем ки қаблан ташкили як парвози вижа аз Екатеринбург ба Душанбе барои депорт кардани шаҳрвандони Тоҷикистон имконпазир буд, аммо дар ояндаи наздик созишномаҳо ба даст меоянд. Душанбе 12 май дар бозоргоҳи муваққатии Екатеринбург ҳоло 85 муҳоҷир аз Тоҷикистон интизоранд, ки депортатсияро аз кишвар интизоранд, гуфт ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон Татьяна Мерзлякова дар нишасти матбуотии худ. Вай қайд кард, ки бақияи хориҷиён аллакай аз ҷониби давлатҳои худ гирифта шуда буданд. Ба гуфтаи Мерзлякова, беш аз 100 муҳоҷир аллакай аз замони пандемия ба бостгоштҳои муваққатӣ ба ватанашон фиристода шуданд, аммо шаҳрвандони Тоҷикистон дар Екатеринбург боқӣ монданд. Вай гуфт, ки то ҳол дар Душанбе онҳо парвози ягонаи махсус барои депортатсияи шаҳрвандони Тоҷикистонро ташкил карда наметавонистанд. Аммо 15 муҳоҷир аз Тоҷикистон қаблан тавассути ҳавопаймои ҳарбӣ ба ватанашон фиристода шуда буданд. Бо вуҷуди ин, Мерзлякова қайд кард, ки ҳафтаи равон шояд парвозе сурат гирад, ки шаҳрвандони Тоҷикистонро гиранд аз Екатеринбург. Ин савол ҳоло шурӯъ мекунад ба андозаи далел, ки самолёт бояд ҳафтаи оянда шавад ва Тоҷикистон, ки дар ҳолати 85 муҳоҷири тоҷик буданд дар Екатеринбург, онҳоро мегиранд ва боқимондаеро, ки дар гуҷое ҳастанд, ҳозир муҳоҷирони тоҷик, онҳоям метавонанд бо ин самолёт парвоз кунанд. дӯстони азиз, мо ҳамин ин видео ҳоло бар шумо аст, ки ман дар ҳафтаи ин, яъне чандум число буданашро ман инро кӯшиш мекунам, ки фаҳмам ва рӯзашу числоша ба шумо мегӯям. Албатта дар комментария ҳатман нависед.